ҳамааш фаҳмо, касе намехоҳад нишастан дар карантин. муҳити хона тангтар мешавад ва шумо ногоҳ худро дар зиндон ҳис мекунед. то ҷое ки чорае нест, фикр дорам ин худнигоҳдориро бояд қабул кунем ҳамчун меҳрубонӣ. айнан дар вақти худнигоҳдорӣ ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ваҳй нозил шуд. айнан дар вақти худнигоҳдорӣ асҳоби каҳф аз бехудоён гурехта тавонистанд. айнан дар вақти худнигоҳдорӣ паёмбар Юсуф алайҳи салом роҳи расидан ба ҳокимиро баъди солҳои дароз пайдо кард. айнан дар вақти худнигоҳдорӣ дар батни наҳанг паёмбар Юнус алайҳи салом аз хатарҳо раҳоӣ ёфта буд. барои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам худнигоҳдорӣ имконият буд то ки танҳо монад бо худояш. ин ҳамчун эътикоф буд, хилватнишинӣ аз ҳодисаҳои дунёӣ ва воқеаҳое ки дар гирди ӯ рух медод. оиша радиаллоҳу анҳа нақл кардааст ки ҳатто пеш аз нозил шудани ваҳй паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам дӯст медошт худнигоҳдориро дар ғори Ҳиро ва тамоми шаб ибодат мекард ба Аллоҳи пок ва бузург. ва айнан дар худнигоҳдорӣ мо ба худ имконияти худро ёфтанро кушода мекунем, амалҳои худро таҳлил мекунем, ниятҳоямонро аз назар гузаронем ва вазъияти имрӯзаи худро аз сари нав бубинем дар назди Аллоҳи бузург. бо ин восита мо ба қалби худ чунон роҳати намерасидаро медиҳем аз ин оварагиҳои дунёӣ, бизнесҳо, молияҳо, воқеаҳои ҳаррӯза, ташвишҳо ва шуру мағалҳои пайваста. хилватнишинӣ ба мо имконият медиҳад то ки зикрҳоро ба забон орем бе ҳузур доштани касе, тавбаи холис кунем, қуръон бихонем ва ба он амал кунем аз пештара дида хубтар. айнан дар чунин ҳолатҳо мо наздик мешавем ба худоямон ва алоқаи байни ҳамро устувор мекунем. чӣ гуное ки Аллоҳи бузург дар Қуръон мегӯяд: ва номи Парвардигаратро ёд кун ва аз ҳама бурида худро ба ӯ бипайванд. худро ба ӯ пайваста танҳо дар ҳоле мешавад ки рад кунӣ аз ҳама чизе ки халал мерасонад ва ниҳоят дар зикри Аллоҳи пок ва бузург бошем. айнан дар ин ҳол мо мақоми баландро гирифта метавонем дар назди Аллоҳ ва аз ҷумлаи онҳое бошем ки худи ӯ онҳоро зикр кардааст. чӣ гуна ки дар ҳадиси қудсӣ зикр шудааст: Аллоҳи бузург мегӯяд: ман бо ӯям то даме ки ӯ маро зикр мекунад. агар ӯ маро дар худ зикр кунад, пас ман ҳам ӯро дар худ зикр мекунам. худнигоҳдорӣ ба мо ҳатто фурсати онро медиҳад то ки мо қарор дошта бошем дар сояи Аллоҳи пок ва бузург дар рӯзи доварӣ. чӣ гуна ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: яке аз онҳое ки дар зери сояи Аллоҳ қарор мегирад, он мард ё зане ки дар танҳоӣ Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро зикр карда чашмонаш аз оби дида пур мешаванд. бешубҳа чунин ҳол ҳангоми хилватнишинӣ ё худнигоҳдорӣ рух медиҳад. албатта муносибатҳои ҷамъиятӣ ва гуфтугӯҳо фоидаи зиёд мерасонанд ба ҳаёти мусалмон ва кӯмак мекунад барои зиёд кардани амалҳои солеҳ. лек ба ҳар ҳол биёед ин худнигоҳдориро ҳамчун хилватнишинӣ истифода барем. бигзор Аллоҳи пок ва бузург рамазонамонро пурбаракат кунад ва ба мо фурсати ба он наздик шуданро диҳад ба воситаи дӯстдориямон, содиқиямон ва зикрҳоямон. Амин.